салом бародарони азиз, хуш омадед дар канали олами бузургтиҷӣ. айни худ мо мошинбозор шаҳр душанбе қарор дорем ва навори имрӯзаи мо шумо ба Mercedes Benz E-классро нишон медиҳем. марҳамат, видеоро то охиша тамошо кунед. агар канали якум бошед, ҳатман зангулача қатти обуна шавед, як лайк қатти моро дастгирӣ кунед. мо бошем видеои имрӯзамонро сар мекунем. марҳамат, видеоро то охиша тамошо кунед бародарон. якум Mercedes E-класс, соли барони мошин 2008, креслош кожаный, 4 баллони нав, рангш сафед, документош ҳуҷҷатош 1 сола ҳуҷҷат доранд, тонировка надоранд, растамошка кардагиянд, кондитсионерош ҳамаш 100%, состояние мошин хуб аст, ягон ҷои задагиш нест. моторш 35 бародарон, нархш 145 000 сомонӣ. харидор бошем, марҳамат, номерош 92 737 0090. Mercedes E-класс A350 AMG. марҳамат, салони шофёр 4 та электропакет 100% кор мекунанд. коробка автомат, яъне автомат коробка бародарон. пеши салон, $145 000 сомонӣ. дуюм Mercedes Benz E-класс, рангш сиёҳ, тонировка надоранд, растамошка кардагӣ нестанд бародарон, растамошка мекунем. баллонош навай, 4 баллони нав. состояние мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, яъне ягон ҷои задагиш нест. мошин бензини холӣ бародарон, ягон газ нест. ина пеши мошин, салони пеш, автомат коробка, креслош кожаный, 4 электропакет 100% кор мекунанд. нархи мошин 140 000 сомонӣ. ина бародарон, кондитсионеру ҳама чизош 100%, ягон ҷои задагиш нест. пушти мошин ҳама ҷош 100%. баъд мегзарем мошини дигариш, сеюм Mercedes Benz E-класс бародарон. ва сеюм Mercedes Benz E-класс, соли барони мошин 2002, ранги мошин сиёҳ, ягон ҷои задагиш нест, яъне состояние мошин дар ҳолати хуб қарор доранд. салони пеш, яъне салони шофёр, креслош 100% кожаный бародарон, автомат коробка, ишам 4 электропакетош 100% кор мекунанд, кондитсионерош 100%, тонировка доранд, ҳуҷҷатош 1 сола, 4 баллони нав ва нархи мошин 90 000 сомонӣ. касе ки харидор ҳастанд, марҳамат, номерош 988 05 64 64. ҳама документош 100%, номерош 03 02 01 бародарон.
ва мошини дигариша мегзарем. Mercedes Benz компрессор соли барори мошин 2001 буда бародарон, дар ҳолати хуб қарор дорад мошин. 4 баллони нав, рангиш сиёҳ, тонировка надоранд, растамошка кардагиянд, вагонда оварда растамошка кардагиянд, ҳуҷҷатош 1 сола. 4 баллони нав бародарон. даруни салон медроем. марҳамат, салонша тамошо мекунем бародарон. 4 та электропакет дорад, 100% кор мекунанд. кондисионерош ҳамаш 100%. коробка механика бародарон. тонировка надоранд. баллонош пушти мошин ягон ҷои задагиш неста. ва бо якта Mercedes E-класс соли барори мошин 2005, тонировка доранд бародарон, ҳуҷҷатош 1 сола. пеши салон медроем. ҳама ҷур 100%. коробка автомат, яъне автомат коробка. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ягон ҷои задагиш неста. моторш 2.4 бародарон, эътибор кунед, моторш 2.4, 4 баллони нав доранд. объёмш бензини газ, яъне ҳам бензин қатъи, ҳам газ қатъи мешаванд. ҳуҷҷатош 1 сола доранд бародарон. нархш 105 000 сомонӣ. бародарон, номерош қатъи, номерош 72 11 01. пеши мошин 4 баллони нав. номерош ҳамаш 100%.